ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди ғариб, ҳама каса хубен. Ирӯз 6 сентябр, рӯзи ҷама муборак ба ҳаматон. 117 сомону 50 дирам рубл, 1000 рубл. Дӯстони азиз, ба канали мо Саудо ТВ хушомадед. Имрӯза навбарда дорем хонаҳо аз ноҳияи Данғара, аз шаҳри Кӯлоб, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, замини фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, квартира дар шаҳри Бохтар, квартира дар шаҳри Турсунзода, хонаҳо дар Регар, хонаҳо дар Душанбе аз ҳар як ҷоҳош, мисол Фирдавсӣ, Иса Шоҳмансур, Иса Сино, хулоса ҳамҷо ҳастай. Хонаҳои арзон, квартира арзон баҳри шумо, мошини фурӯшӣ, вагони фурӯшӣ, беҳтарин реклама баҳри шумо тамошо кунед. Ҳамаш барои шумо дӯстони азиз тамошо кунед. Лайкҳоро занед, ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ подписатсия кунед. мо дар хонаҳои арзон бисёр рой мекунанд. Подписатсия кунед. Бовар дорем ягон хонаҳай, ягон квартираи арзон меоем бародар азиз. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. Марҳамат занг зада бортонро равон кунед. Ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, ассалому алайкум дӯстони азиз, касоне ки дар Москва ва Московский област кор фаъолият мекунед, шумо метавонед дар рафти кортон ҳамагӣ бо 5000 рубл бизнес кунед. мисол аксессуар опт мегирен, болош сумода мефурӯшем бародар азиз. беҳтарин бизнес метавонед дар Авито, TikTok, YouTube, Instagram, дигар сайтҳо фурӯшед. дӯстони азиз, мисол наушник мегирен оптом 50 рубли, 150 рубл свободо мефурӯшем бародар азиз. барои харидорӣ дар WhatsApp Ҷаҳонгир дита WhatsApp мондагем, муроҷиат кунед. 24 соат шумо ёрдам мекунад. Доставка любой метро 200 рубл. марҳамат ина кортона буд кунед. дӯстони азиз, ба аввалин хонаи фурӯшӣ мегзарем. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, Гипразем, тарафҳои Пахтакорда қарор дорад. 350 000 сомонӣ. анаи нарха шумо бо диққат тамошо кунед, гӯш кунед чӣ хел шароито дорад. 350 000 сом, 3 комната, масоати 2 сотиха. ин хона срочно савдо мешавад. я 2 соат пас тамошо кунед, ҳамин хона нест, иншоалло мехаранд. ша рақамҳои 554 WhatsApp. Бания кухонӣ дорад. Обши 90 квадрат, об свет доимӣ. 3 сол пеш хонаро сохтанд бо кирпичи лои блок бардоштанд. 2 хонааш 4 ба 3, меҳмонхона 5 ба 3, кухонӣ 3 ба 3, мактаб, масҷид, аптека, 200 метр раҳ разница дорад. дуртарам қай. ремонти хона замонавӣ, кредит намешавад, толка ба сум 350 000 сомонӣ. ҳамин шахсият мақсад худшон хоҳиш карданд ки хонаро мақсад шумо нарх монед. мо ҳамин хонаро нарх монем, ҳамин инсониятам мақсад маъқул шид. фикр мекунем нархи қимат нестай. касоне ки хонафурӯш ҳастен, нархотона придумати сосне, қимати ба дамонед. мегзарем ба дуюмин эълони рӯза. заминхаро ҳамиҷа ҳастен. мардуми ноҳияи Фархор, замини фурӯшӣ ноҳияи Фархор совхози Торда қарор доштааст. наздикии кирпичзавода қарор дорад. ана ҳамин замин соседо ҳама зиндагӣ дорад. мардум 85 000 сомонӣ, 7 сотих масоат дорад. боз арзон мешавад. муомилаи хубам дорад. дӯстони азиз, WhatsApp-шон 31 61 аз номи Саудо ТВ занг занед. мега ноҳияи Фархор совхози Тор болои Итифонда қарор дорад. документ дорад. забораш задагиай, фундаментош рехтагиай, як кам аз хум, як кам аз санг, мақсад 700 дона семен блокам дорад. касе мегира ошиш шава. ина марҳамат занг занед. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, пеши аэропорт, назди академияи вазорати корҳои дохилӣ. 6 хона, масоати 4.5 сотиха. нархша 550 000 сомонӣ гуфтанд. ака, дӯстони азиз, чӣ хел бигем ака?
ҳами соҳибхона чизе ки мона ҳамура мо наворш мекунем. Мумкин баъди ҳамин навор дар ҳамун комментҳо бисёр нависем ки ин хона барои чи 550,000 сомонай. Просто соҳибаш ҳамихел гуфтагем мондем дӯстон азиз. Рақамҳои ахираш 1000 ватсапшон бо ҳезумхона, кумурхона ва ҳоҷатхона 200 квадрат. хоб иншоотҳои ёрирасон мисол ҳастай. Свет дора, обаш мегирен, хона мекашен, дар наздикиш ҳастай об. ин хона мега кӯҳна ҳай, просто хонаи старни пешинай. эҳтиёҷ ба ремонт дорад дӯстон. эҳтиёҷ ба ремонт. Просто дохили шаҳр ки ҳастай ҳамихе 550,000 сомонӣ. ҳам мегирен як 50,000 аз худаш мекунен. Зиндагии шоҳона дӯстон. хона таъмирталаб. бояд ки капитални ремонт карда шавад. Масҷиду духтурхона ҳаст мега кредит наметиҳем. Толка ба сум 550,000 бо арзон ҳам мешавад дӯстон. мегзарем ба чорумин вагони фурӯшӣ. Ана вагон, мана вагон. Анаи шумода дар корай. лишни мардуми деҳа. Вагони фурӯшӣ духонага, дохилиш духонага, як калидор дорад. Тагаш оҳанӣ намепуса, дарунаш пол, хоб болош тунка. Мардум зиндагӣ мекуна, каси мегира, инам пажалуйста зиндагӣ мекунен. Нақша 30,000 сомонӣ бо арзон мешавад дӯстон азиз. Просто мегирен лӯбои ҷо мебарен ша. Ина занг занед бо арзон мешавад. ватсапшон 5546 аз номи мо Саодо ТВ занг занед бо арзонтон мекуна. як хонааш камтар ремонтталаб, яташ созай. яташ созай вагон свет дора, ака просто аму чӣ меган лампочкаро мемоненда бечаспонен, хонара аму дарунша рӯшан мекунем. Вазнаш 7 тонна ҳай. Ина дӯстон касоне ки эҳтиёҷ дорен, ина маромад занг занед бигирен шозӣ. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роҳи кардан шаҳри Ваҳдат, пасёлкаи Наврӯз, пеши мошинбозор, пушти мошинбозорда. ҳамин соҳибаш гуфтанд ки бигӯен ки пасёлкаи Наврӯз, пушти мошинбозор, мардуми Ваҳдат ҳама ира медона иҷара. 165,000 сомонӣ. об свет дора. ду хона 4.5 сотих масоҳат. ана ҳамин хонаҳо. пажалуйста тамошо кунед бачаҳо азиз. ватсапшон 6848 дастӣ 6848 телефони дастӣ. метавонед занг занед ҳозир бигирен ша. 2 сол пеш сохтагӣ хонара. наздикии хона масҷид, мактаб, мағоза ҳастай. ду хона кӯҳнӣ, ҳамом, калидор дохилда ҳастай. маълумоти пурраша нигоҳ кунем бачако. 165,000 сомона ана ҳамира ҳозир метавонед бихарен. мардуми Ваҳдат ҳамиҷа ҳастен. ҳастаи нафаре ки мақсад ба хотири хонаҳои Ваҳдат тамошо мекунанд. мардуми Ваҳдат ина успех кунед бигирен ша. лайкҳоро ҳама каса мезарем. меҳнати Саодо ТВ-ра қадр кунед бачако. ба як дона лайк дастгирӣ кунед. Opel Astra-аш роҳӣ кардан ки дар метро Теоплистани шаҳри Москвада қарор дорад. 380,000 рубли русӣ. солиш 2006. 380,000 Astra ашка. пожалуйста. бензини холӣ, коробкаш механика, ватсапшон ахираш 3996 ёки телефони дастӣ +1 990 фақат занг занед. мошин ягон дард надора. алиш мешава ба хечбек ё Astra-ҷи хечбек боша мега. алишам мекунем. касоне ки ина марамад Astra-аш хоҳиш карден мондем ша. дар канали Саодо ТВ дӯстон азиз дига мошин навор карда намешавад. ҳамин як ҳатта роҳӣ карден, ҳамин хел мондан мегирем, хел отдельни мошин дига реклама намекунем. ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яккомнатни квартира, 1 этаж, 28 метри квадратни. маҳаллаи Борбад, шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Борбад, 9 микрорайон. ана тамошо кунем бачакаи Кӯлоб ҳамҷи ҳастен. 200,000 сомонӣ, 200,000 сомонӣ. просто хона шароитҳои хуби замонавӣ. евро ремонт бигем хато намегирем. чизе ки дар расм дидасен ана ҳамия бачако. хонаи истиқоматӣ дар шаҳри Кӯлоб, дар маҳаллаи Борбад, 9 микрорайон. як ҳуҷрага, 1 этаж, мағоза ҳам карда мешавад. 1 этажа мега мағоза ҳам карда мешавад. успед кунед дӯстон азиз. ина марамад бигиринша. касе ки аз Кӯлоб хоҳиш карден, мо ина мондем баҳри шумо дӯстон азиз.
мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ дукомнатни квартира 4 этаж 51 метри квадратни шаҳри Ваҳдат бозорчаи Гулистон. Нарха бинен 290,000 сомонда ҳамин инами чӣ хел бигӯм ака инами хонаи фасони замонавиро метавонед ҳозир бигирен. 290,000 сом бозорчаи Гулистони шаҳри Ваҳдат. Фикр мекунам сентр бошам хеле дар этажи 4 ду комната 51 квадратни метра. WhatsApp-шон 1114 занг дар азоми канали мо Саудо ТВ. Хонаи фурӯшӣ пеши бозорчаи Гулистон, мактаб Садиқ Балниса ҳастай. Сентри Ваҳдат, об свет пастаяни 4 этаж 51 квадрат метр. Ремонти нав, ремонти замонавӣ беҳтарин. Срочно фурӯхта мешавад бо нархи 290,000 сомонӣ. мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 комната масоати 5 сотиха шаҳри Бохтар Киров 1 қарор доштааст. Киров 1 шаҳри Бохтар Қурғани Пешина 272,000 сомонӣ. Ана ҳамин хонаро метавонед ҳозир бихаренша. Масоати калони 5 сотихаи 4 комнатаи дарахтони мевадиҳандаи ҷойи обӣ. Срочно фурӯшӣ. Ҳама шароитҳо 100% муҳайё ҳастай. Лаби об, то банян, насос, термикс ҳамаш ҳаста мақсамега. Кондисионер, ҳавли дарахтош қатӣ, дару тирезаҳош замонавӣ, гирдаш маҳкам. Пеши мактаби рақами 6 шаҳри Бохтари Кирофи 1 қарор дорад. успет кинед фақат. Ина касоне ки аз Бохтар хоҳиш карден мо ҳам навориш кардем. Саудо ТВ аз ҳамаи ҷо навор мекунем бачаҳо. Айлабой ҷо пашти мо хонаҳоро навор мекунем. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 комната масоати 10 сотихаи бениҳоят калон. Шаҳри Турсунзода Регар Меҳргон 14 қарор доштааст. 170,000 сомонӣ. ҳамин рақамҳои 5-6 та 5 дорад аввалаш. амуда занг мезанем. WhatsApp дорад 096 ахираш. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода Меҳргон 4 10 сотих замин 4 дар хона дар сари роҳ қарор дорад. Наздикии мактаб, духтурхона, магазин ва дигарро қарор дорад. Срочно фурӯхта мешавад бо нархи 170,000 сомонӣ. алиш мешава кредит метиян наметиян исша ҳичи нагуфтиян. худотон бо маълумоти пурраша оиди ҳамин хона рақамҳои 555 да метавонед ҳозир занг бизанед. маъқул боша бигиред. хона замин мошин чизе боша агар дар WhatsApp мо роӣ кунед навори баъдна рекламаша кунед. ҳамин навори ирӯза худо хоҳад иншоалло 5-6 хона савдо мешавад. мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 4 комната масоати 8 сотихаи калон. ноҳияи Данғара Мервар деҳаи Меҳровар боша бояд. мумкинам хеле хато наистан чи. нархша 140,000 сомонӣ меган. ана ҳамин хона ба семенблок бардоштиян, болоша маҳкам кардиян. хай саседо як дада мардум зиндагӣ кардесиян. 140,000 сом бо муомила дора. усталба часпондагӣ, свет овардагӣ. масъалаи обша ҳечи нагуфтан. хонаи фурӯшӣ дар Данғара 4 комната, 1 калидор, мактаб, поликлиника, магазин, масҷид дора. деҳаи Меҳровар вақигам хеле. ҷа деҳаи Мервар назига може деҳаи Меҳровар боша. ҳай бо касоне ки медонам хеле деҳаи Мервар ҳаст ё нест дар Данғара. метавонед дар амо комент нависен. мо ҳам бо худо хоҳад биографияро меомӯзем. мегзарем ба 12-ҳам хонае ки ҳамаи ражда доштаак. хонаи фурӯшӣ 2 комната масоати 3 сотиха. ана ҳамон нафарое ки аз душанбе хонаи арзон хоҳиш карден. мо ҳам дар охираш мондем ки ждат кард то охира тамошо кунем. сабр хубай бача азиз. шаҳри Душанбе назди масҷиди Саросёб 370,000 сомонӣ. рақамҳои 800 800 101 занг занед. срочно фурӯхта мешавад. хонаи фурӯшӣ 3 сотих масоат 2 хона. ягон квартира боша алишам мекунем. бозори
хона дар шаҳри Душанбе. Хонагири аниқ бошӣ, занг биза, мақсад маслиҳат мекунем, просто илтимос кардем ки беҳуда занг назанем. Ирӯза навор хулас ба ҳамиқа хонаҳо тамом шид. Ҳаракат кардем аз рӯи минени шумо кор кунем, чизе ёфтем, чизе рӯй кар рекламатон кардем бачаҳо азиз. Ҳамиқа дига чи набуд ки бо дарши навора давом медодем. Рекламада, масъалаи реклама чизе боша, хонаҳай, заминай, мошинай рӯй кунай, ранги ҳамин навор рекламаи фасон карда мардумда пешниҳод мекунем, чунки хонаҳои мора ҳамун нафарое ки хонахар ҳастанд, ҳамо тамошо мекунанд. Навори мора аз ҳама ҷо тамошо мекунанд, аз ҳар як нуқтаи Торкистон. Моан ай ҳама ҷо пашти хонаи монем. Боқӣ дар амони Худо. Лайкотонам монен, ай навор буроен. Хай бачакҳои азиз.